шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. гурӯҳи кории ҳукумати тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазир Қоҳир Расулзода ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз деҳаҳои зарардидаи ноҳияи кӯҳистони Мастчо боздид карда, ба мардум суҳбат карданд. тибқи иттилои хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд, бар асари замингунбии рӯзи 23 март дар деҳаи Палдорак, Роғ, Деҳманора, Пакшив, дашти Миёна ва лангари ноҳияи кӯҳистони Мастчо асосан иншооти ёрирасоне зарар диданд, ки таҳкурсӣ надоштаанд. гуфта мешавад, ки дар маҷмӯъ бар асари ин заминларза дар деҳаҳои ноҳияи кӯҳистони Мастчо қисман манзилҳои истиқоматӣ, иншооти ёрирасон ва роҳҳои мошингард зарар дида, талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. таъкид мешавад, ки дар айни замон дар асоси супориши раиси ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо оғоз гардидааст. дар ҳамин ҳол бархе расонаҳо бо такя ба манбаъҳои хиш дар раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Суғд навиштаанд, ки дар умум дар 6 деҳаи ноҳияи кӯҳистони Мастчо беш аз 700 иншоот, аз ҷумла манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти ёрирасони мардум қисман зарар дида. ба иттилои хадамоти матбуотии раиси вилояти Суғд, сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода зимни боздид аз ноҳияи кӯҳистони Мастчо таъкид намуд, ки бартарафсозии паёмадҳои офати табиӣ таҳти назорати бевоситаи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, оилаҳои манзилҳои истиқоматиашон зарар дида бо ҷойҳои бехавф кӯчонида мешаванд.